Centrum Air парвозҳоро миёни Узбекистон ва Тоҷикистон оғоз мекунад. Ширкати ҳавопаймоии Centrum Air Узбекистон парвозҳоро дар хатсайрҳои Тошканд-Душанбе, Тошканд ва Самарқанд, Душанбе-Самарқанд оғоз менамояд. Тибқи иттилои Оҷонсои ҳавонавардии граждании Тоҷикистон, нахустин парвоз дар масири Тошканд-Душанбе рӯзи 19 июл ва дар масири Самарқанд-Душанбе 20 июл анҷом дода мешавад. Ба гуфтаи манбаъ, дар ҳар ду хатсайр парвозҳо ҳафтаи 2 маротиба ба нақша гирифта шудааст. Арзиши чипта дар масири Тошканд-Душанбе 653 000 суми узбекӣ, тақрибан 495 сомонӣ ва дар масири Самарқанд-Душанбе 608 000 сум, тақрибан 406 сомонӣ муқаррар шудааст. Ба иттилои расмии роҳандозии ин парвозҳо дар асоси созишномаи байни ҳукуматии Тоҷикистону Узбекистон дар бораи алоқаи ҳавоӣ сурат гирифтааст, ки 9 марти соли 2018 ба имзо расида буд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.